баъзатон нависте ки дар Россия кадом бизнесҳоя кунем. ҳамватанони азизам, барои халқи мо ҳозир дар Россия кадом бизнесҳо беҳад выгодне шуда истодаанд. такси дар Россия бизнесҳои таксия қапетон вай чӣ ба ки пули ҳар рӯз налични пулай. як мошин дошта бошед, дута кунеташ, дута боша, сета кунеташ, сета боша, панҷта кунеташ, панҷта боша, даҳта кунет, аста рафтан гиред. Не ки такси беҳад бисёрай, барои ҳамон як бора пули бисёр вложи накунетон, конкуренсия бисёр аст такси. Ман ин бизнес планаша 5 сол 6 сол пеш карда будам, медонам чӣ хел даромад метиҳад. барои ҳамон аста зиёд кунед. ина нигоҳ кунед ки ҳар рӯз пул мебиёрад, я ин даромаде ки ҳар рӯз мебиёд барои ҳамақа. дуюм бизнесе ки мехоҳам ки шумо ёдгиритон кардан дар Россия. бо такрор мекунам, такрорам ки шавад, чӣ ба ки ин беҳад чиз зарурай. нигоҳ кунед, кадомаетон ки сохтмон ба сару кор доред, сохтмон ба кор карда истодед, ҳаракат кунед ки строительни компания худатона кушед. ин беҳад зарур. строительни компания худатона кушоетон. ин беҳад зарур. агар ки шумо наметонед ин кора кардан, просто нанимат мекунед якта юристи баховата, мегӯед ки ман сарфи назар просто якта одами надёжни юриста меёбетон ва ҳамон юрист худаш ҳамин кора мекунад. нотариус ба бурда регистратсия карда, соз карда мекунад. не ки шумо бояд фаҳмед ки строительни компания шуданатон беҳад зарур. чӣ ба ки як 20 соли оянда дар Россия шумо пулдор ба қувва шуда мебаравед, агар ки строительни компания худатон бошад. чӣ ба ман мисол шумо метавонед ки эконом хонаҳо сохта фурӯшед мардуми худамон. бисёр аст муҳоҷирое ки уже граждан Русия дорад, бисёр граждан Россия дорад, бисёраш. не ки эконом хонаҳо карда фурӯшед. қимат не, арзонтатар карда фурӯшед. ҳамин якта вая ёбетон, ана юриста ки документҳои хона вай карда тиҳад компаниятона, якти дига вая меёбед ки теҳсизданӣ вай кунад, бо якти дига вайш меёбед ки тендер ба участвовать карда доимо тендер вай кунад. ҳамин рус мефаҳмад, шумо ва кам мефаҳметон. барои мо коре карда команда созед ва ё ин кора кардан мегирад, шумо бурдан мегиред. манам ҳамаша худам намекунам ку ман Россия ба Эйфел озбод сети дигарш ҳаст, онҷа на компания мо ҳаст, рехмаркет шуда ҳастем. бод 5 компания ма соз дал нимамин дар Россия. 5 компания дорам дар Россия. ман баъзе ҳамон ба ғайр аз исполнительный директор ягонташа намешносам дигараша. шарт нест ки ма шумо кунед. бисёратон кор карда каматон пул доретон кохе. қонунӣ кор кардаро ёд гиред. ягон одама дидед ки дуздӣ кор карда пулдор шудааст? Не, қонунӣ кор кардаро ёд гиред. меҳнат кунед, қонунӣ кор кардаро ёд гиред. ин беҳад зарур. гуфта мемонам, барои чӣ ман мегӯям ки оянда ба дар Россия ин чӣ пули калон мебиёрад. ман мегӯям шумо барои чӣ дар ин Россия? чӯба ки тамоми мардуми Украина уже рафтан аз Россия ва ҳамаша Европа рафтана. мардуми Беларуси ҳам бисёраш Европа рафтааст, чӯба ки ҳисоби пули курс пас шуданаш. хоб ана кун онҷо ба мондагастан фақат тоҷико, узбеко. қирғизҳо бисёраш дарони стройка ба нестан. ман ина дида истодиам. ин шумо ба шансе калонан. бисёр строительни компания кушо. бо кадом направление мегӯям. баъд ман конечно детально аз дарон бо як гала бизнесо нишон метам ояндаба. як направление дига ки Россия ба кардан метавонед. транспортная компания кушеду обслуживать кунед ҳамин вывоз мусора. вывоз мусора медонед куҷо? аз просто транспортная компания дута газела гиред интернет қати кор кунед. дута газела, сета газела гиред интернет қати кор кунед. ман ҳамин стройко рафта истодааст ку ва мусораша бурда партофтан дар ко. ё як кас мисол аз хунаш мебела гирифта дигар ҷо бурдан дар ко. ё як кас дига ва як чизаша куҷо. ҳамин ин беҳад пули хуб дорад. ман медонам, чунки ман бисёр одамҳо консултатсия додагӣ. дарон ки вақте ки ман кор кардам дидам, ман медонам ки вай чанд пул метиҳад. ино пули хуб дорад ин чизҳо. ин даромади хубам дорад ин чизҳо. баъд вай ба пули хуб аст. аренда квартира ба пули хуб аст. бисёр пули бисёр не. пули бисёрам намегиред, камтатарам мегиред, неки стабилна ҳар моҳ дорад. риэлторская компания кушода мумкин. ҳамин чизҳо кардан мумкин аст дар Россия. Россия ки ҷои калон аст, ҳамин чизҳо кардан мумкин. баъд бо як чиз дига барои халқи мо беҳад хуб аст, ин бозори сухафрукт. бозори сухафрукт ҳамин аз даст натиҳетон. чунки ки ҳозир ҳамаш дар дасти тоҷико аст, ҳаракат кунед ки аз даст натиҳетон. барое ки аз даст натиҳетон, ритейл ба худатон дароетон. крупни оптовико шаветон. ана дигар ва ё ба продуктови магазинон даред. просто моделаша дигар кунед шуд.
интернет қати фурӯхтанаша ёд гирифта шуд, ҳава дасти шумо мемонад. Ҳозир ман медонам ки мардуми местни рӯсо омада аз шумо гирифта майда хушту карда упаковка карда интернет қати фурӯхта истода. Шумо агар ки интернет қапида гиред, ҳава бозори худтон мешавад. А даст натиетон. бо дигар бисёр аст бизнесҳо ки дар Россия карда мешавад, во хеле бисёр. Ман ҳамин соҳаи гармхонаҳои агар дар Россия қапида гиред, соҳаи фермаҳо, гӯшти ҳалола, соҳаи тухму гӯшти мурғ, ҳамино карда мешавад дар Россия. Чунки ман бисёр консултатсия додагӣ ҳастам, медонам. Россия вай мардуми местни худи мардуми такҷӯаш ранги халқи мо меҳнаткун нест. Барои ҳамин бисёр шумо фоидаи хуб мебиёрад.